ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, боз ҳам материалҳои ипек и глянцеви гулдор шайдихтаро ина марҳамат каседа ки дар корай и сангшабинен чихе хушрӯ нархшам хушрӯ айдихтаро 500 сомон ипеки глянц сангдор 500 сомон. то охири навбора тамошо кунед. бо дигар хелошам шумода нишон метам. ина марҳамат касе ки гулдор мехост ина коричнев шабинем бо чихе фасонай сангоира бинен чихе дизайн карда бировардагиай сахта как задагиай. ина марҳамат ана бо и дигар рангаш касоне ки савз пурсида буден духтарако ина бинен гулдорда чихе савзи хушрӯ омадай метавонен ки дархост кунем. мо фақат доставка мекунем. ина каседа доставка дар кор боша духтарако метавонен мода нависен. мо доставка дорем. рақамои мадару экран ҳастай. марҳамат ира бинем чихе бо хушрӯи платьяда аҷоибот мебиёя бо ина материалш глянцевый ипек меганша мана 500 сомон як либосаш коричнев шабинен бо ка хушрӯ будай. хулас ҳамашай пеш хушрӯи духтаро нигоҳ кунен. ҳам сангоша дизайн кардагиан дуранга яранга нест, ҳамаш дурангаай ҳам хча мана ина коричнев бо дига гулшая и бо дига хегилош аҳамиятин коричневи ду намуд нишон додем. марҳамат азиҷада бо аднатони ипекоям астай. то охира тамошо кунен. ӯ бо нархаш дигар таракай духтарако ина марҳамат ана аднатониёш матови ипеко ё глянц нестан матови и камака қавз таракай и фарқ мекуна. хулас ё духтаро нархаш 650 сомонай. ира бинен чихе санги бисёр дора. и рангаш грязнорозовия и рангаш грязнорозовия ҳози бо дигар хелошай. ина марҳамат ина 650 сомон ине балотовиш. хулас 500 сума дар кор меша то на 650 сума дар кор меша духтаро фақат скриншот карда мада партоен ватсап да машмода фаҳмонам доставкара. ина марҳамат иш бо дигар хелай сери касе ки серира наз мебина метавонен духтаро аз анами варианти интихоб кунен. беҳад хушрӯчай ана баъд кабут касоне ки кабут гуфта будан шоколадный рамба нишон тен. ина духтаро ранги кабут кабути хушрӯай да навор кама как сафедча омадистай лекин апеш хушрӯакай шоколадный духтаро касе ки шоколадный мехоҳа ина иша бинен чихе хушрӯай шоколадаш фасони бадай духтаро. марҳамат метонен ки аз и дархост кунен. ино 650 сомон манам хел санги фасон задагӣ. ана ба духтаро и қолаби сангаш дига хелай аҳамият битен сангаш беҳад бисёр рафтагиай. и намудаш 700 сомонай. материалш ҳама материалай амо ипеке ки озима нишон додистам. ина нигоҳ кунен. ира бинен чихе санг бисёр рафтагиай мана иша нархаш 700 сомон духтарако. чанд та ранг дора озима рангоша ҳамаша нишон метам. хоҳишмандо метавонен ки интихоб кунен. мана ами нарх ай сангам вобастагӣ дора духтаро. вақте ки сангдор мехарен мебинед чихе хушрӯай ҳамаш фасонай аҷоиботай ҳамаш. хулас духтаракои хушрӯ кадомаш ки маъқул меша бори дигар такрорам шава гап занамтона скриншот кадама да партоен ма шумода доставка равон кунам. мана ирам хушрӯан духтаро фасон мана иш бо ҳаст ҳамаш фасони бад сангира бинен чихе аҷоибот задагиай сахтан ба духтаро мустаҳкам намеафтан. метавонен ки интихоб кунен. духтаро маникенда бинен чихе хушрӯ ино 700 суман фақат бирӯзоваш як дона мондагиай духтарако. марҳамат метавонен интихоб кунен скриншот када партоен кадомеш маъқул меша мо доставка мекунем.